Маҷнун ба боғ мебахшед. Э, духта, як минут. Бахшиш, як чӣ пурсам. Гуфтум, ами сепичкаи гардантуна ай ки ҷо гирифте? Э, напурсен, акаҷон. Ин сипичкара дар давраи кӯдаким як дӯстдоштам додагӣ буд ва ваъда дод, ки аз ҳамдигар ҷудо намешем. Леки як рӯз ҷангал шикор рафт, дигар барнагашт. Ман то ҳозира ҳис мекунам, ки вай зиндай, лек бисёриҳо мегӯянд, ки вая хирс хӯрда. Парвиз, и ти? Ту зиндаӣ? Ман медонистам, ки ту зиндаӣ, Парвиз. Чӣ? Чӣ хали Парвиз? Девонаи ман, афандиам. Як рӯз ҷангал рафтем, сепичкара ай дури гии хирс ёфтам. Ту метавонӣ дига интизор нашавӣ, ӯ Парвизра барвақт хирс кун. Чӣ? Бира дафша, маймун! Ай, чӣ ба зади, э? Ақаллан бугун нуқра ё бижутерия мехара ягон кас. Ассалому алайкум, барномаи «Ду савол, ду сомон». Ман тайёрам, биё, саволотона тин. Акаҷон, ами занеро, ки шавҳараш мурда бошад, чӣ мегӯянд? Бева. Мардеро, ки занаш мурда бошад, чӣ мегӯянд? خوش به حالی که با آرزوت رسیدی.